ассалому алейкум тамошобинони азиз, субҳ хайр, хуш омадед ба канали мо. умед дорум ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамхе навинкора нишон диҳам. Паплин ино ҳамаш қариб гули наван, гулое ки нишон додагӣ набудем дар дигар видеоҳо. на марҳамат 180 сомон анами намуд санги хамелеонкати. материали дубайские. Ана ин намуд ира нишон дода будем. Инам ҳамин нарх 180. ана ҳаст аз ана ин гул 180 сомон. ҳамашон гулои хушрӯан. ана ин намуд астай. Сангошон чӣ тавре мебинед? Сангои хамелеонай 180 сомон. И заминаш хеле фиолетови рангай. ана бад гули беҳтарин гули хушрӯ. ана ин савз. инам ҳамин нарх 180 сомон. фасони хушрӯ. ана касе ки рангои торика нағз мебинед, марҳамат, ана ин намуд ҳаст. И доингай материалаш худаш ҳамхе сангои хамелеон задагай 180 сомони. доин хушрӯа ичи намешава. ана ин материал бо хушрӯ рангул. И дубайская? ана инаш дубайская. ям 180 сомон. беҳтарин гул ҳаст бо аз ана ин намуд нусха 180 сомон. нархи 3 метрша дар назар дорум дӯстони азиз. ин агар дар кор бошад гап занед, доставка дорем. инам 180. ино ҳамашон қимат будан. ҳози 180 шидагай, арзон шидагай. барои ҳавай ҳам дер намонед, нависед, доставкара мефаҳмонам. доставка ҳам дар русия дорем, ҳамаи шаҳрҳо шуда, ва ҳам дар дохили тоҷикистон, ҳамаи ноҳияҳода. ина марҳамат. анаи 180 сомон. гули нав. беҳтарин гул ана инай. чихи сангош пурраи хушрӯзадагиай, санги хамелеон. худаш материалаш дубайский. ё ҳамашон 180. донада. касе оптум мегира, бо арзон мешава. ина диде 180 сомон гули новинка. тамошобинони азиз, ина марҳамат. доингай ҳамхе санги фасон кати. инам ҳама хел нархаш 180. дӯстони азиз, дар бораи распродажа пурсон шуда будед. распродажа иншаллоҳ ки мешавад рӯзои наздик. ма шумода чанд материала тайёр кардагӣ ҳастем аллакай барои навор гирифтан. рӯзои наздик иншаллоҳ ки ма видео карда мепартом. инамино ҳамаш 180. ира бинед, инаи гул хушрӯай. инам хушрӯай. чӣ хеле ки гуфта будум, ино қимат будан, ҳози арзон шидиям. ина кадомеш ки дар кор бошад, нависед бо пурратар, якта ба якта мефаҳмонам. шумо сурат гиред. ҳаминора ман нархошуна гуфта истодам дар амиҷа. кадомеш ки шумода маъқул мешавад, скриншот кунед аз рӯи видео, дар ватсапи мо партоед суратша. баъд доставкаша ма шумода гап мезанам. хулоса дӯстони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. саломат бошед. хайр.